салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азиз. ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. ман Фирдавси хурсандам. чанд рӯз мешавад дар фазои варзишии мамлакати Русия гапу калочаҳо беҳад бисёр аст. махсусан дар шабакаҳои иҷтимоӣ мухлисони варзиши рақси рӯи ях байни худ нисбати Евгения Медведева ва Елизавета Туктамишева ҳангома мебуфанд. бархе аз расонаҳо низ дар нигоштаҳои худ байни ин варзишгарон тафриқа андохта аз онҳо душманони оштинопазир метарошанд. андешаи хейтерҳо он буд ки гӯё Елизавета Туктамишева бо оне ки ба ҳайати мунтахаби Русия ба чемпионати ҷаҳон даъват нагардид, Медведевро гунаҳгор медонад ва аз ба гуфти мухлисон Медведева ба қавле мафияи хоса дорад ки сади роҳи Туктамишева дар ҳама ҳолатҳо мешавад. пас аз чанд рӯзи баҳсу хархашаи мухлисон ниҳоят худи Елизавета назди рӯзноманигорон иқрор омад ки ба оне ки ӯро ба ҳаят даъват насохтанд, Медведева умуман дахл надорад ва сабаби даъват нашуданаш пурра гуноҳи худи уст. феълан ман суханони Елизаветаро иқтибос меорам ки дар ин маврид чӣ гуфтааст. ман комилан бовар дорам ки инҷо ноадолатӣ набуд. маро ба хотири сину солам даъват накарданд. ҳамчунин дар даври ниҳоии ҷоми Русия мағлуб шудам. ҳама инҳо боис гашт ки ман ба чемпионати ҷаҳон наравам. ман бо Евгения тамоман муноқиша надорам. агар ӯро бубинам ҳатман ба оғӯш гирифта аҳволпурсӣ мекунам. ҳар чизе дар саҳифаҳои интернетӣ ҳаст ин бофтаи мухлисон аст. байни ману Евгения ягон хелнофаҳмӣ вуҷуд надорад. ӯ варзишгари беҳтару бартар аст аз ман дида, гуфтааст Елизавета Туктамишева. аввалин бозие ки Зайниддин Зидан пас аз баргашташ анҷом дод муваффақона буд. онҳо тавонистанд ки дастаи Селтаро бо ҳисоби 2-0 мағлуб намоянд. ҳамчунин чанд бозигаре ки аз мадди назари сармураббии собиқи Реал Сантьяго Солари дур монда буданд ба ҳайати асосӣ шомил шуданд. ин гапҳоро шумо медонед, аммо дар миён як чизи дигар аст ки шумо намедонед. ман бароятон мегӯям, мухлисон бо баргашти Зидан нигоҳ накарда хостори аз симати президентӣ канор рафтани Флорентина Перес ҳастанд. ин дар майдон хуб мушоҳида шуд вақте ки мухлисон дар даст овезаҳо ва навиштаҷоте зидди Перес доштанд. дар яке аз овезаҳо навишта шуда буд ки Флорентино истеъфо, дар яке дигараш он буд ки Перес гунаҳгор аст. ин овезаҳо дер напоиданд, чун мақомоти амниятӣ зуд ин овезаҳоро аз майдон берун карданд. ба ҳама маълум аст ки мухлисони гаразмониҳо силсила нокомиҳои Реалро ба сиёсати нодурусти президенти бошгоҳ Флорентина Перес нисбат медиҳанд. Конор Макгрегор, размгари ирландӣ, дар рӯзи Патрик Муқаддас пеш аз бозии Бостон ва Коламбус дар доираи Лигаи миллии хоккей намоиши хоси худро ба саҳна гузошт. ин махсусан даъват буд ё хоҳиши худи Макгрегор маълум нест. фақат ҳамин ки Макгрегор пеш аз бозӣ дохили саҳна шуд ва варзишгарони Бостонро дастгирӣ намуд. ҳамин тавр аз майдон берун шуд ки инро саҳифаи расмии Лигаи миллии хоккей дар Твиттер нашр кард. Конор аз майдон баромад, аммо рӯҳияи ӯ мисле ки боқӣ монд ва бозингарони Бостон аз ин чиз илҳом гирифтанд ки Бред Маршанд голи задаи худро бо сабки махсуси Макгрегор истиқбол гирифт. Тони Фергюсони америкоӣ хостори бо Ҳабиб Нурмуҳаммадов қувва озмоиданро дорад. инро ман аз пеши худ намегӯям. инро худи Тони Фергюсон дар саҳифаи инстаграми худ иқрор кард. ӯ ин аксро гузошт ва навишт ки ба наздикӣ мебинем Ҳабиб. ҳоло бошад ман хубакак истироҳат мекунам. Ҳабиб ин гуна гапҳоро беҷавоб намемонад ку ӯ низ дарҳол ҷавоби кӯтоҳ гардонид. ӯ боз ҳамин аксро бознашр кард ва навишт ки барои ин туро мебояд аз истеъмоли сигор даст кашид. онҳо ҳамин қадар ба қавле бугу карданду тамом. дар футбол ҷангу хархашаи бозигаронро зуд дидан мумкин аст, аммо миёни занҳо қариб ки надида будам, ҳамакнун дидам. 2 рӯз пеш дар ба қавли раунди олии чемпионати Аврупо миёни 17-солаҳо мунтахабҳои Русия ва Швейтсария андари майдон шуданд. дар оғози қисми дуюми бозӣ капитани дастаи Швейтсария Эла Люстин ба қоидавайронкунӣ даст зад ва тӯбро бо рақибон надод ки ин оташи хашми бозигарони русро барошуфт. Диана Памен капитани русҳо бо пой ба пушти бозигари швейтсарӣ зад ки дар натиҷа муноқиша барпо гардид. Эла Люстин низ ба зарбаи Диана ҷавоб гардонид ва ба рӯи ӯ як муш зад. ҳамин тавр ҳардуи онҳоро аз майдон гирифтанд. Месси ҳамаро қоил карда 3 гол зад ва мухлисони рақибро маҷбур сохт ки барош кафкӯбӣ намоянд. Лионел Месси дар доираи чемпионати Испания бар муқобили дастаи Реал Бетис тамоман ғайриоддӣ ба назар мерасид ва яктадута не балки хетрик анҷом дод ва голи сеюмаш ки аз болои сари дарвозабон вориди тур шуд мухлисонро ба по хезонд ва онҳо барои чунин голи зебо кафкӯбӣ карданд. Месси дар ин маврид низ чанд сухан гуфт. ӯ гуфтааст ки намедонам ки мухлисони рақиб пештар ба голҳои ман кафкӯбӣ мекарданд ё на,
вале ин навбат воқеан шоҳид шудам ки онҳо чӣ гуна голи севуми маро истиқбол намуданд. ман аз онҳо хеле миннатдорам, гуфтааст Месси ба рӯзноманигорон. роналдо дар лигаи чемпионҳо хетрик кард. Месси ҳам дар чемпионати Испания хетрик кард. акнун ин пешрафтҳо бузургони футболро маҷбур месозад ки дар ин маврид андешаи худро бигӯянд. ин навбат низ ҳамон суоли кӯҳна дари бузургонро мекӯбад. Месси зур аст ё Роналдо? ин навбат ҳам Марадона ҷавоб гуфт ва ҳам шефи Атлетико Мадрид Диего Симеоне. Марадона гуфтааст ки мо аргентиниҳо бо Месси ифтихор мекунем, аммо Роналдо ба маънои хубаш ваҳшӣ аст ва нерӯи ҳақиқӣ дорад. инро ӯ дар суҳбат бо рӯзноманигорон гуфт ки феълан шакли пурраи матнро баротон мехонам. бозингароне ҳастанд ки дар даст чӯбаки сеҳрнок доранд. ин рост аст ки мо аргентиниҳо бо Месси ифтихор мекунем ки ӯ дар мунтахаби Аргентина бозӣ мекунад, на дар Испания. аммо Роналдо ба маънои хубаш ваҳшӣ аст ва ҳамчунин нерӯи тоза дорад ва болои ин фолбинам ҳаст. гуфт 3 гол мезанам, ба гапаш истод ва дар лигаи чемпионҳо хетрик кард, гуфтааст Марадонаи бузург. Диего Симеоне болои он ки аз Роналдо ситам дид, боз ҳам ӯро васф кард. ӯ гуфт ки дар ҷанг ба ту лозим аст ки фақат ба Роналдо такя кунӣ, чун ӯ ба танҳоӣ метавонад ки пирӯз ояд. бо Месси ба ту лозим аст ки ҳамаи ҳамдастҳояшро аз Барселона бигирӣ, чун ӯ танҳо дар ҳамин маврид метавонад ки ба чизе қодир бошад, гуфтааст сармураббии дастаи Атлетико Мадрид Диего Симеоне. ин андешаи ман нест, ин андешаи бузургони футбол аст. ба ҳамин тамом, то барномаи дигар хайр.